ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон забони тоҷикӣ буда нишонаи муҳимтарини истиқлолият, ваҳдат ва соҳибфарҳангию соҳибдавлатист. Эҳтиром қоил шудан ба арзишҳои забони тоҷикӣ мавзӯи суҳбати мо бо Раҳим Зулфониён, сардори шуъбаи танзими истилоҳоти Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Хуш омадед устод. Хуб устод, тавре медонем дар солҳои соҳибистиқлолӣ забони модарии мо ба худ мақоми давлатӣ касб кард ва имрӯз ин забон забони расмии нишастҳо, забони коргузории вазорату идора ва ташкилоти муассисаҳо мебошад. Вақте забон шиносномаи давлат ва яке аз муқаддасоти асосии миллӣ ба ҳисоб меравад, пас эҳтиром гузоштан ба он чӣ гуна бояд бошад? Ташаккур. Пеш аз он ки мо дар хусуси арҷгузорӣ ва эҳтиром ба забони миллӣ ҳарф занем, мо бояд фаромӯш накунем ки ҳамун рисолати беш аз 1000-солинаи забонамон ки дар гӯем даврони Сомониён гӯем ба як давраи тиллоӣ расида буду, хеле ташаккул ёфтаву нашунамо ёфта буд ва пас аз он то даврони инқилоби Бухоро ки ба сари кишвари мо, ба сари давлату давлатдории мо ҳокимони аҷнабӣ ҳукмронӣ мекарданд ва хушбахтона забони тоҷикии мо забони давлатдорӣ, забони коргузорӣ буд. Бо дар назар дошти ин рисолатҳо мо сарфарозӣ аз он мекунем ки тӯли беш аз 13 сола аллакай забони тоҷикии мо мақоми давлатӣ касб кардааст ва имрӯз дар қатори давлатҳои ҷаҳон соҳиби мақоми давлатӣ ва давлати алоҳидаву ягона мебошад. Аз ин хотир моро чун дар риоя ба муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳидоят мекунад, мо тибқи муқаррароти қонуни мазкур бояд ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон, ҳар як сокини бумию тоҷикистонӣ вазифадор ҳастем донандаи хуби забони давлатӣ бошем, чунки забони тоҷикӣ ин забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушду нумӯи забони тоҷикӣ кадом барнома ва ё лоиҳаҳоро дар амал татбиқ намуд? Кумитаи забон дар тӯли беш аз 10 соли фаъолияти худ мо хуб огаҳӣ дорем ки аллакай як барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2012-2016-ро ки тарҳрезӣ намуда буду, он аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардида буд. муҳлати он адо шуд ва анакнун барои барномарезӣ кардани ҳар як мушкилоту ҳар як масъалаҳои ҳалталабе ки дар самти сиёсати пешбурди забони давлатӣ бо мақсади густариш додани забони давлатӣ ки бояд роҳандозӣ шавад, инак Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чунин як барномаеро ки бо гӯем ташаббусу бо дастуру супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун дар рӯзи мулоқот ба муносибати рӯзи забони давлатӣ дастур гирифта будем, мо аллакай барномаро таҳия намудем ки ин барномаи рушди забони давлатӣ ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030, яъне як барномаи мукаммали 10 сола таҳия гардидааст ки он айни замон дар баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Ташаккури зиёд. Сол аз сол забон барои бештари ҷавонон ҳамчун муқаддасоти миллӣ арзиши худро аз даст дода истодааст. шумо дар ин бора чӣ андеша доред? Чун мушоҳида мекунем, аз боиси беназоратиҳои хонадон, аз боиси беназоратиҳои ташкилоту муассисаҳо ва мақомотҳои дахлдор, анамин гӯем арҷгузорӣ ба забони давлатӣ ва посу беолоиш бегазан нигоҳ доштани ҳамин муқаддасот ки забони давлатии мост ба мушоҳида мерасад ва дар ҷомеа мо ҳатто мебинем ки имрӯз ҷавондухтарон, ҷавонписарони соҳиби касбу бомаҳорату хушлаёқат
дар ягон касбу коре шуғл меварзанд ва чун мо мебинем ки онҳо бо забони ғайр ҳарф мезананд дар ҳамон мусоҳибаҳое ки тариқи радиою телевизион мо шоҳиди он мегардем мебинем ки ҷавонони 15-16 то 20 солаи мо аз забони модарии худ маҳрум ҳастанд ки ин нанговар аст дур намеравем дар ҳамон кушодашавии қасри теннис духтаракони зебо ҳама ба забони русӣ ҳарф заданд ин чист ин ҳамонест ки бемасъулиятиҳои падару модарон бемасъулиятӣ ва гӯем аз назарҳо дур мондани мақомотҳои дахлдор ки гӯем дар ҷомеа бояд онҳо бетарафӣ зоҳир накунанд ва пайваставу мунтазам дар роҳи татбиқи анами муқаррароти қонуни ҷумҳурии тоҷикистон бошанд чунки ман намедонам чӣ хел ҳатто ҳамон духтаракон билфарзе ки онҳо дар мактабҳои ғайри тоҷикӣ бахусус дар мактаби русӣ таҳсил кунанд ҳам ва он мактаби русии тоҷикистонӣ ҳам вазифадор аст ки бояд забони давлатиро донад чунки забони давлатӣ дар ин мактабҳо ҳам омӯзонида мешавад аз ин рӯ ин баҳона шуда наметавонад ва барои ин мо ҳар як омӯзгори муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳар як мураббияҳои муассисаҳои томактабӣ боғчаҳо кӯдакистонҳо вазифадоранд дар таҳкиму такмил ва таълимот бахшидан бо забони давлатӣ ба ҳар як кӯдак ба ҳар як насли наврасу ҷавони мо вазифадор ҳастанд то ин корро содиқона сидқан иҷро кунанд чанд соли охир мушоҳида мекунем ки аксари падару модарон дар пайравӣ бо номи қаҳрамони филмҳои хориҷӣ ба фарзандони худ номҳои гуногун мегузоранд ин дар ҳолест ки кумитаи забон ва истилоҳот феҳристи номҳои миллии тоҷикиро нашр кардааст нашри ҳамин феҳрист то куҷо метавонад ҳамон мақому манзалати забонро нигоҳ дорад ташаккур дуруст қайд кардед дар ҳақиқат то ба тасвиб расидани қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аниқтараш то соли 2016 анамин ки феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ шуд то тасдиқшавӣ ба тасвибрасии анамин қарор номҳо бесару сомонӣ дар номҳо ба мушоҳида мерасид касе чизе хоҳад ном мемонд ва ин моро ба он водор намуд то масъалагузорӣ намоем ки мо яке аз рукнҳои муқаддасоти худ яке аз суннату арзишҳои миллии худро гӯем аз даст дода истодаем ва анамин фарҳанги номгузорӣ ҳам ки ин дар баробари худ бо шохаҳои фарҳанги номгузорӣ ба фарзанд фарҳанги номгузорӣ ба номҳои ҷуғрофӣ фарҳанги номгузорӣ ба номи ташкилоту муассиса ба номи мавзеъҳои дигари ҷуғрофӣ кӯлу чароғоҳу дарёву дигару дигар яъне ин орифона бо як маърифати баланд бо дар назардошти ҳама гуна хусусиятҳои арзиши миллӣ дошта бояд ки анамин фарҳангҳо ҷои худро ишғол кунанд ва бубинед баъди ба тасвиб расидани феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ як дараҷа номҳо танзими худро ёфтанд чунки то он давра 3-4 сол пеш ҳатто номҳо бисёр дар қолаби шикаста дар қолабҳои лаҳҷавӣ гуфта мешуданд вале феҳрист чунин ба танзим даровард номҳоро ки дар ин феҳрист 3360 номи духтаронаву писарона мавҷуд аст ки номҳо дар қолаби забони адабии меъёр нигошта шуданд ба забони тоҷикӣ русӣ ва забони англисӣ ки дар шиносномаҳо низ барои корбурд дар коргузорӣ шакли дурусти он беғалат яъне бояд ки корбурд шаванд ва ин як дастурамали рӯймезие гашт барои кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ки дигар дар ному насаб нигорӣ ба ғалат нигоштан роҳ надиҳанд ва инҷо акнун бо як маърифати баланд танҳо мебояд мо аз ҳамон китоби феҳристи номҳои миллӣ номи хушоянди тоҷикиро интихоб кунем ки вай ном соф тоҷикӣ аст ё ин ки номҳои араби асоси тоҷикӣ шуда ҳастанд ё номҳое ки дар тӯли беш аз 1000 соли гӯем оину расму мазҳаби мо собиқаи таърихӣ доранд дар номгузории миллии тоҷикӣ барои ашхос фарзандон
متاسفانه در فضای اطلاعاتی امروزه جامعه های بیگانه فرهنگ های بیگانه خیلی گویم فعال هستند و نسل جوان ما نسل های نو خاندار شده نوروسان نوشهان ما مشاهده میکنیم که بجای اون که رو اورند به کتاب فهرست نام‌های ملی برعکس آنها از فضاهای اطلاعاتی بیگانه از شبکه‌های اجتماعی به نام‌های ترکی و به نام‌های اروپایی به نام‌های هزار ساله‌ها کهن عربی که در نامگذاری تاجیکی عموما سابقه ندارند با اون توجه ظاهر میکنند و گویا این یک نوآوری باشد به خاندان آنها و به جامعه و به فرهنگ آنها که این مطلقا خطا است. چرا خطا است؟ برای که ما نباید آن نام‌هایی که سابقه دارند نباید آن نام‌هایی که غلط از زبان‌های بیگانه به ما به گوش مردم رسیدند کاربرد کنیم. همین مثال عادی از سلسله فیلم‌های ترکی میگیرن نام‌های امیر، امیران، الیف، خورم، یگیت میآیند با عریضه با کمیته زبان و اصطلاحات و مراجعه میکنن که من میخوام نام فرزندم رو امیر مونم یا نام دخترم رو خورم مونم. وقتی ما میفهمونیم که این امیر همون امیر تاجیکی است و این خورم همون خورم تاجیکی است که شکل شکسته و غلطی این نام در صوتیات زبان‌های ترکی چنین صدا می‌دهد. آنها آگاهی می‌یابند و بخشش پرسیده ساده از پی کار خود برای اصلاح نامنگاری به فرزندشون میشن. پافشاری نمیکنن. بعضی هاشون خیلی پافشاری هم میکنن که من میخوام این فرزند من است، من اختیارش به دست من است، دیگر و دیگر. حالا که نه، هر یک جامعه حقوق بنیاد، هر یک جامعه دموکراتی و یگانه دولت در و دروازه خود را دارد، سندهای معیاری حقوقی خود را دارد تا اینکه هر یک نظام، هر یک رفتار، هر یک کردار و اندیشه ما در دایره تنظیمات، در دایره معیار باید راه اندازی گردد. برای همین مردم دموکراتی را نباید دموکراتی شد تمام آزادی بفهمند. هر یک آزادی معیار دارد. همون اصلا کمش به معیار درست می‌آید. عیناً همین در جامعه سندهای معیاری حقوقی رو ما باید در دایره قانونگذاری رعایت کنیم. به اندیشه شما استاد ترغیب کتابخوانی تا کجا میتواند در حفظ نگهداری زبان دولتی، زبان تاجیکی، زبان مادری ما مساعدت کند؟ کتابخوانی و مطالعه کتاب این یک رکن مقدس، یک سنت و ارزش بود که از قدیم الایام به ما تاجیکان میراث مانده است. ما کودک بودیم فراموش نمیکنیم. من این یک 10 سال پیش رو به خاطر میاریم که در مهمانخانه ها در دهات مردم شاهنامه خوانی میکردن. و خصوص مردم جمع آمده ایستاده شاهنامه خوانی میکردن. چون زمانی نو گوییم در زمان صاحب استقلالی و جامعه جهانی، چون امروز شبکه‌های اجتماعی، تلفن‌های همراه، ماهواره‌ها دنیا را فراگیر شدن، یک بارا میبینیم که همین عنعنه‌های مهمانخانه شینی، گشتگردی و شاهنامه خوانی هم از نظرها دور شدن. و خوشبختی در آن است که همین فروغ صبح دانایی نام آزمونی که امروز ما را هدایت میکند به سوی معرفت، به سوی تشکل دادن مفکوره و ذهن خود هر یک شخص، این خود یک پیشروی است در جامعه که محض کتابخوانی ادراک ما، مفکوره ما، جهان بینی ما رو وسیع میگرداند، تشکل میدهد و پیش از پیش صنعت و فرهنگ گفتار، معاشرت ما، خزینه لغوی زبان ما رو در نهاد هر یک ما بوی میگرداند، دوراتر میگرداند. از این روز محض مطالعه کتاب این یک رکن است، یک اقدام است که انسان تشکل می‌یابد. انسان معماهای خود، مشکلاتی که در روزگار دارد، محض در همین مطالعه کتاب در صحیفه‌های در کوریش در می‌یابد و آن را حتی بعد 10 ساله‌ها در زندگی در یک اومد مشکلات دیگری کارفرمود هم می‌کند، کاربرد هم می‌کند. من هرگز فراموش نمی‌کنم چون در کوچه‌های بخصوص در نقلیاتی همین شهر مسکو وقتی در
ҳамун қатораҳои барқӣ мераванд аз ин самт ба он самти шаҳр мебинем ҳама ҳатто дар ҳолати росто истодан пиронсолон ба ҳамдигар суҳбат намекунанд ҳамин ду-се истгоҳ мераванд онҳо аз ҷуздони худ кулбури худ китоб ё маҷалаеро бароварда то ҳамун мавқеи манзили худашон фақат ба матолиаи китоб машғул мешаванд чаро чунки ин китобхонӣ синну сол надорад аз ҳамун таври мақоле аст ки талаб кун имро аз гаҳвора то ба гӯ ин як мақоли арабӣ атлуб аз алима мин алмаҳид ила лаҳади ҳамун яъне талаб кун донишро аз гаҳвора то ба гур бубинед чӣ хел ҳамин мардуми рӯз ҳамин зарбулмасалу мақолро ҳамин ҳикматро дуруст роҳандозӣ мекунанд ва то охири он риоя ҳам мекунанд ин чунки дар пиронсолӣ ҳам маърифати баланд лозим аст то ин ки мо набирагони худ фарзандони худро ба роҳи дуруст ҳидоят намудаву як сухани нек гуфта ба суоли онҳо ҷавоб дода тавонем вақте ки мо дар 40, 50, 60, 70 як саҳифа як варақ китоб ҳам нахонда бошем пас чӣ хел мо фарзанди худ набираи худро тарбия хоҳем дод чӣ хел онро бо роҳи дуруст ҳидоят карда метавонем чунки хазинаи мо аллакай коста ҳаст ва ягон ҳикмат ягон панду мақоли дурусте нест дар мафкураи мо ин бисёр хатар аст барои насли миёнсолу ҷавон хуб устод имрӯз забони васоити ахбори умма забони шабакаҳои иҷтимоӣ шуморо ҳамчун забоншинос қонеъ гардонида метавонад агар ҳамчун мутахассис ва ҳамчун як соҳибзабон аз як канор чунин мушоҳида намуда агар ақидаронӣ кунам ҳам хато намекунам чунки забони воситаҳои ахбори уммаи мо ки ба ҷомеаи мо хизмат мекунад ва 100% ҷавобгӯ бошад ман ба ин розӣ шуда наметавонам чаро чунки имрӯз мо рӯзноманигоронеро вомехӯрем ки дар доираи забони адабии меъёр ва он савтиёти қолаби забони адабии меъёр ки талабу тақозо дорад ангушшуморанд сафи чунин шахсон барои ин чӣ кор бояд кунем барои ин пайваста чун дар мутолиаи китобу дар китобомӯзию китобхонӣ гуфта гузаштем мо новобаста аз синни сол ҳар яке худро пеши миллат пеши модар пеши шири модар ва пеши забон қарздор маҳсуб дониста ҳисоб карда бояд ки шабонарӯз ҳеҷ не 1 соат 2 соат ба мутолиаи китоб машғул шавем то ин ки нутқи мо гуфтори мо буро шавад ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар гӯем дигар сомонаҳои иҷтимоӣ ғайридавлатӣ ҳатто дар давлатӣ ҳам бисёр ғалатҳои имлоӣ меравад ки ин риоя накардан қоидаҳои имло аст ва ин аллакай қонунвайронкунӣ ҳам ҳаст қонуншиканӣ яъне ва хунукназарӣ эҳтиром нагузоштан ба арзгузорию ба рисолати забон аз ҳамин хотир барои такмилу таҳким бахшидани забони модарӣ забони тоҷикӣ ҳамон ки хушбахтона забони давлатии ҷомеаи мо давлату ҳукумати мо маҳсуб меёбад мо бояд анамин роҳи дурусти омӯзиши онро ҳар як кас қарзи худ бидонем ва дар кӯчаву хиёбон дар кӯчаву бозор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ дар нақлиёт бо забони адабӣ гуфтугӯӣ сухан карданро фаромӯш накунем барои муқаддас ва поку беолоиш нигоҳ доштани забони модарии худамон мо ҳамчун шаҳрванд чӣ вазифа ва чӣ қарзу масъулият дорем барои ин муқаддасотро арзгузорона пос доштан барои гӯем эҳтироми худро нисбат ба забони давлатӣ ва забони модарӣ гӯем назаррас намудану нишон додан мо бояд ки дар доираи забони адабии меъёр бо риояи одоби муошират дар гуфтор дар риояи гӯем қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ яъне дуруст ҳарф гуфтану дуруст навиштанро чун меомӯзад мо бояд
забони худро ки рисолати беш аз 1000 солаҳо дорад таҳким бахшем, устувор гардонем ва забони худро тозаву олуда аз ҳар гуна ҳарфҳои бегона нигоҳ дошта бегазанд ба наслҳои оянда бирасонем. خب استاد تشکر زیاد برای یک صحبت صمیمی و پیشنهاد معلومات مفصل اوید با احترام و ارجگذاری با زبان دولتی همچون نشانی مهمترین استقلالیت. خب بیننده و عزیز صحبت داشتیم با رحیم زلفانیان سردار شعبه تنظیم اصطلاحات کمیته زبان و اصطلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در موضوع ارج و احترام گذاشتن به زبان دولتی. سربلند و موفق باشید.